ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадем ба канали мо. ай ҳамаи шумо миннатдорам барои лайк, подписатсия ва дастгиритон. илтимос мекунам бародарои азиз, лайка биҷиқен, дар канали мо подписатсия кунем ва поделитсия кунем видеора. бародарои азиз, ай ҳаматон хоҳиш мекунам ки дар комментария гапҳои қабеҳ назанен ва курси имрӯзаро ман ба шумо ози нишон метавам. бародарои азиз, имрӯз 3 мартай соат 2:41 ба вақти Москва аст. бародарои азиз, 2:41 абед ва 1000 рубли мо бародарои азиз чихеле ки дар курс мебинем 55 сомону 79 дирам аст ва доллар бошад 12 доллару 12 копейк аст. яъне бародарои азиз, курси туркӣ бошад 176 лира, курси евро бошад 10 евро 76, узбекӣ бошад 137 шудааст. бародарои азиз, 137825 ва боқии сарбаланду обод бошем. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша. илтимос мекунем ки лайка биҷиқен, дар канали мо ҳатман подписатсия кунед. касое ки тамошо мекунанд, пеш аз тамошотон илтимос подписатсия кунед. курс дар банк бародарои азиз дар Тоҷикистон ҳозир мегӯянд ки 853-54 гирифтаистанд. ман рости гап рӯи программа нишон додам шуморо. ина курси аниқшам гуфтам ки 53-54 гирифтаистанд ай Тоҷикистон. ва агар русӣ агар дар даст бошад майда кунед дар Тоҷикистон, можуд бо зиёдтара майда кунед. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. як бори дигар худоҳофиз.